Ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. Пеш аз ҳама рӯзи ҳар яки шуморо ба хайру шодӣ мегӯям. Дар ин навор якчанд мошинои беҳтарина омода кардем ва барои шуморо пешкаш мегардонем. Навора то охира тамошо кунем, дастгиёро фаромӯш намекунем. Ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. Ассалому алайкум бародарҷон. Ин видео имрӯза иминой барои касалиҳои мардона ва занона мешам. Скидка эълон мекунем барои хинеки васпалин простатит мардонагиро бақувват кардан, муҳлати анхобара зиёд кардан. Бародарое ки бефарзанд танқисӣ мекашед, инчунин простатит, мужская сила ва цицит. Ман ози ин барои шахсоне ки дар вақти хобашон пешоб мекунанд, худашон хабардор намешаванд. Зан, мард ва кӯдакони хурдсол ҳам мумкин аст хӯрдан ва инчунин мана кучала ҳаст барои касалиҳои бронхит, туберкулёз, ревматизм, буғумдар, арабский орех барои бефарзандон ки танқисӣ мекашанд ва инчунин женский здоровье. Мерседес S-класс бародаро соли 2008. Марамат бо хоҳиши бисёре аз бародаро ҳамин барои шумо аст. Соли 2008 ҳуҷҷат тонировкаш сол омад. Хоб самошам як тамошо кунем. Самот абагре пеш хафо дарушкаш муташа автопилот пробегаш 123,000 будааст. Автомат, монитори калон, ASP, кондиционер, борд компьютер, климат контрол, люк. Бахтун тамошо кунем. Объемш 5,5 бензин. Нақша 110,000 сомонӣ мега ва якка мега бо муомила дора. Номеро шавимону занг мезанед барои шумо бештар маълумот метавонед 002 66 25 82 5 110,000 сомонӣ. Хайдор бошин бо арзон мешавад. Мошин срочно фурӯшия ҳам қадар қимат нест. Toyota Camry бародаро, Camry D американка тамошо кунед 2010 сол. Объеми 2,5 қатъия 2010 охи 2010 сол объеми 2,5 қатъия 4 та балоншам навай. Касои да мақуд мешаванд номеро якара мемонам занг бизанед бо якам барои шуморо пурра маълумот метавонад. 4 та балоншам навай. боз як салоншо мегирам тамошо кунед. 4 та дар электран. Эскай тоза автомат консонишам кор мекунад. Мултирумам дора. Алишида консервишам яхай ҳуҷҷатошам солона ҳамаш қоидавияй. Оз як қафоам мегиримш салон кожай. нархи чанд тавад ака? 130,000 нархаш бо муомилаам дора. номеро якара мемонам занг бизанед бо вариантҳои алишиам ҳаст. ягон мошини соз боша мега алишам мекунем. ҳам номерои телефон табгӯ ака 904 31 12 34. ира ака ҳамин имрӯз насиб боша мемонеш. Автолайф ака. Озя. Camry D, муллати хуб бош.
Corolla Axio бародаро соли 2008 японка вагона. Объем моторш 1.8 бензин. Хуб як салоншан бигирем, салоншан як тамошо кунем. Марван як салоншан як тамошо кунем. Паро электро, мультирул, автомат коробкаш, кондиционер, монитор. Хуб ронаврот кор мекунам. Нархира 100,000 сомонӣ мека, буз муомилат дора. Номра кара мемонем 68028 бо люксел шаба. Аввал акси люксел. Hyundai Sonata бародаро 2011 сол вагони тамошо кунед, касода мавқӯф мешавад. Номра кара мемонем, ҳолатиш хубай. Объеми диққати 4 таваноншам навай. Ози ман вайҷуша камера мекунем, тамошо кунед, як салоншам бинед. Даро электрон. Мультирул ҳам дора. Коробкаш автоматай. Навартош ҳамаш кор мекунад. 93,000 амаги пробег дора. Мультирул ҳам ҳаст. Потолок панорамай. Чухло ҳам ҳама қоидави. Ягон камбуди надора, консервиш ҳам яхай. Ози ягар қафо ҳам мегирмаш. Зори 11 солаш қоидавия бародаро вагоняш задни камера ҳам дора. Задни камераш ҳо дариҷа. Тамошо кунем бародаро, касода мавқӯф мешавам, ва кара мегонем зарогар. Фатон муомилат бо мекунам. Нархи чанд така? Нархи 125,000 бо муомилаам дора. Номраи аккаунт 129 75 77 70. Sonata бародаро 2011 сол қати. Opel Astra бародаро 2007 сол вагони беванус. Бензини холия, объем 1.6 қати, 1.6 беванус, касода мақбул мешавад, номраи аккаунт беванус простой, касода мақбул мешавад, номраи аккаунтро мемонам, умуман газ зайдаг нест. 4 та балоншам навай. Оз як салоншам мегирам. Консервишам кор мекунад, дар электрай. Коробкаш механикаи мультирулам дора. 194,000 пробег дора. Консервишам кор мекунад. Нархи чанд така? 70 мегем бо ягон чиқом. Нарх 70 та бо муомилаам дора. Номраи аккаунт 107 43 51 01. Номро дар алоқа ҳаст, тамошо кунед. Нарх 71,000 бо муомилаам дора. Ozi aka. Malaka.
Sveti Maloshka sveti. Sveti Maloshka. Номер. Мондумуш. Номрура монду бака. Зефира бағдаро хумнякта 2002 сол объеми 8 қати тамошо кунен каси да мақбул меша номра кара мемонум занг бизанем бо якам барош мура пурра маълумот мета ҳолат чанд созай хай бухтонам дар камера мебинен оз ман вайҷуша камера мекунам як саломшам мегирам 4 дар электрай коробкашам механика наворто шамаш кор мекунад гази бензина Kanserişam kor mekna. Kanserişam kor mekna. Dokumentuşam tomoy oktyabra dokumenturo. Narx çanta badiraka. 45 bu saldamış. Narxış 45 zor bu mamil am dora. Bilmay agay peşama girmiş. Ам номеро телефон амоно мешава ака. Номеро ака 898 98 99. Занг бизанед касои да мақбул мешава зефира. Хай бо хатон номераи хубам мекунад.